барселона бо индика пешакӣ ба мувофиқа расид. Хулиан Араухо имрӯз ба барселона мепайвандад. Лапорта оиди ришва ба ноиби президенти доварон гуфт. пресс-конференсияи хавӣ пеш аз бозӣ бо Манчестер Юнайтед. салом мухлисони барселона ва канали Барсатиҷи. мавзӯъҳои ҷолиби дар боло қайд кардашуда дар навори имрӯза ба шумо пешкаш хоҳад шуд. ҳатман наворро то охир тамошо карда лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед. омода бошед, шурӯъ мекунем. шоми имрӯз дастаи дустдошаи мо дар мусобиқаи Лигаи Аврупо бо Манчестер Юнайтед дидор анҷом медиҳад. ду дастае ки феълан ҳолати варзишиашон монанд аст. тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TG Barsa. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. баъди нокомӣ дар Лигаи Чемпионҳо ҳамакнун Барселона бозиҳои худро дар мусобиқаи як зинапоёнӣ, яъне Лигаи Аврупо идома медиҳад. оиди ин дидор дар навори қаблӣ шумо маълумоти васеъ гирифта будед ва имрӯз биёед мебинем ки оғои хавӣ дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозӣ чиҳоро гуфтааст. имрӯз бозӣ хуб мешавад. ҳар ду даста дар марҳилаи хуби худ қарор доранд. тенхак дастаро куллан иваз кардааст. барояш мушкилиҳо сар зада буданд, вале ӯ аз уҳдаи кораш баромад. онҳо бисёр корро карда метавонанд ва бешубҳа барои мо мушкилӣ эҷод мекунанд. бозӣ бештар бо суръат мешавад. ин Лигаи Аврупо аст ва мо мехоҳем исбот кунем ки бо рақибони сатҳи аврупоӣ ҳам сарбасар шуда метавонем. ҳарчанд дастаи Манчестер айни ҳол дар Лигаи Аврупо қарор дорад, вале ҳолати бозингарон ва натиҷаи охири даста хуб аст. даста аз оне ки аввали мавсим буд куллан фарқ мекунад. ҳамчунин Барселона низ вазъи худро беҳтар кардааст. ниҳоятан мо бозии ҷолиберо имшаб шоҳид хоҳем шуд. ҳама кор дар Олд Траффорд ҳал мешавад. ман ду бозии мушкилиро мунтазирам. баъдияш ҳамин аст ки мо дуюмин бозиро дар хона қабул намекунем. фикр наметавонам мо фаворит бошем. дар ин мусобиқа дастаҳои беҳтарин баромад мекунанд ва рақобат шадид аст. Манчестер Юнайтед тарихан дастаи қавӣ аст, вале онҳо даврони мушкили худро гузаронида истодаанд. новаста ба ин бозингароне доранд ки рафти бозиро иваз карда метавонанд. ғалаба кардан дар ин рақобат кори мушкиле барои мо мешавад. равзанаи трансферӣ бо хабарҳои рафтани Де Йонг маҳз ба дастаи Юнайтед зиёд баромада буданд. дар ин бобат аз худи Хави низ пурсон шуданду ӯ чунин посух дод. Де Йонг бо ман рӯйрост буд. ӯ дар Барса мондан мехост. ман аз ӯ розӣ ҳастам ва Де Йонг низ дар ҳолати хубаш қарор дорад. вақташ дар майдон хуш аст ва кораш барор мегирад. фикр мекунам аз ин дида чизи муҳиме шуда наметавонад. ҳар чӣ бошад бояд даста бо рӯҳияи ғалаба кардан ба майдон барояд. дар кадом сатҳ будани мусобиқа муҳим нест. ҷом аст ва бояд ки Барселона онро ба даст орад. ба бозингарон албатта ки барор хоҳонем ва мо меравем сари дигар хабарҳое ки ба даста рабт дорад. хабаре баромад ки гӯё дар давраи президентии Бартомео даста ба ноиби президенти кумитаи доварон маблағҳои калон пардохт мекардааст. ин шубҳаҳоро ба бор овард ки гӯё Барселона пешакӣ бо доварон гуфтушунӣ мекарду бар ивазаш ришвапулӣ медод. ин масъаларо дар сомонаи расмии даста шаҳр доданду ҳамзамон президенти бошгоҳ Лапорта посух дод. дӯстон, дар гузашта Барселона аз хизматрасониҳои беруна истифода мебурд ки оиди бозингарони лигаҳои поёнӣ ба мо хабар медоданд. ҳамчунин оиди доварон низ моро огаҳ мекарданд ки чӣ натиҷаҳо доранд. ин чизи оддӣ аст ки дастаҳои бузург истифода мебаранд. ҳоло бошад айнан ҳамин корро мо дар дохили даста карда истодаем ва ба хизматрасонии беруна лозим надорем. аламовараш ҳамин аст ки тӯҳматҳо дар вақти ба по хистани даста бароварда шуданд, вале мо инро беҷавоб намегузорем. даста ба ҳар муносибате ки мешавад айнан ҳамин хел ҷавоб хоҳад дод ва барои ҳифзи шаъну шараф ва обрӯи Барселона мо чораҳои заруриро хоҳем андешид. бале дӯстон, фикр мекунам аз посухи Лапорта хуб дарк кардед ҳақиқатро. Барселона бо ширкате ҳамкорӣ мекард ки ба ноиби президенти кумитаи доварон тааллуқ дошт, вале собит карда шуд ки дар таъини доварон дар бозиҳо он нафар нақше надорад. пас ин тавр ки бошад, ин хабарҳо таъну тӯҳмат ҳисоб мешаванду халос. инсайдерони футболии Барселона аллакай хабар доданд ки гузарише ки бо сабаби дер мондан дар гузариши зимистона амалӣ нашуд, акнун доир мешавад. Хулиан Араухо имрӯз ба Барселона хоҳад омад ва ба тамринҳои дастаи Барса Атлетик ҳамроҳ мешавад. феълан Хулиан на дар Барселона ва на дар Барса Атлетик бозӣ кардан наметавонад ва онҳо мунтазири ҷавоби суди варзишӣ хоҳад монд. ба мушкилиҳо нигоҳ накарда қарордод ё худ шартнома байни футболбоз ва Барселона амал хоҳад кард. ҳар ду тараф ба хулосае омаданд ки роҳи беҳтар ин боқӣ мондан дар даста ва гузарониндани тамринҳо бо бошгоҳ то тобистон мебошад. умедворем ки мушкилиҳо ба зудӣ ҳалли худро пайдо хоҳанд кард.
бошгоҳи барселона бо ҳимоятгари дастаи олмонӣ айнтрахт пешакӣ гуфтушунид гузаронидааст ва баъди анҷоми мавсим бозингар ҳамчун футболбози озод ба барса мепайвандад. ҳимоятгари айнтрахт Эван Ндика барои гузариш розигии худро додааст. барселона шояд дигар роҳҳоро низ ба кор барад то ин ки бозингар зудтар ба даста ҳамроҳ шавад. шартномаи феълии Ндика бо айнтрахт тобистони имсол ба анҷом мерасад ва дароз кардани он тибқи хабарҳо сурат намегирад. Ндика дар ҳайати айнтрахт дар ин мавсим 20 бозӣ гузаронида сутуни устувор дар хатти ҳимоя ба ҳисоб меравад. ба ҳамин навори имрӯза ба анҷом мерасад. пайгири мо бимонед то шарҳи бозии барселона ва манчестер юнайтедро сари вақт дар канали Барса TG тамошо кунед. хайр дӯстон.